салом дӯстон, айни замон дар назди бозори Саховат қарор дорем, 64 микрорайон. Дар инҷо худи бозори Саховат, дар инҷо бошад боғи Фирдавсӣ, Сиёма мол, роҳ ба сӯи Гипразем ва аз ин тараф поён Зебошка ва роҳ ба сӯи Корғон. Хонаи фурӯшии Мӯзамон дар Ман Амин бинои советӣ ҷойгир аст. Бисёр бад гап мезанем, рафте. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, марҳамат, худи бинои истиқоматӣ. Аз 5 ошонаи бурад мебошад. Хонаи фурӯшии Мӯзамон дар якум ошонаш ҷойгир аст. Ворид мешавад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага мебошад бо масоҳати умумии 65 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш ҳаст дӯстони азиз, боғчаам дорад, ҳоҷатхонаву ҳаммом алоҳида мебошад. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед, баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо меҳмонхона мебошад дӯстони азиз, балкон дорад. дар ин ҷо бошад ошхона, боз балкон дорад ва дари боғча, ҳоҷатхона, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст ва дар ин ҷо бошад ҳаммом. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. меҳмонхона дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмир мебошад, бе чизу чорааш фурӯхта мешавад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони азиз, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. дар ин ҷо бошад балкон, чӣ хеле ки мебинед. балкон чизи хуб мебошад дӯстони азиз, чунки дар балкон метавонед ба ҳазор чизҳои лозимиятонро нигоҳ доред. ҳамаи тирезаҳои хона панҷара кардагӣ, чӣ хеле ки қайд кардем, дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. бозори Саховат, маркази савдои Сиёма мол, мактабҳо, литсеи туркӣ ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. дар ин ҷо дӯстони азиз, ошхона мебошад ва дар ошхона чӣ хеле ки мебинед, дари боғча. ҳамаи Ман Амин замин аз ҳамин хона аст дӯстони азиз. сарҳадаш тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, Ман Амин хел забор кардагӣ, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. дар ин ҷо ҳуҷҷатхонаву ҳамон алоҳида мебошад. дар ин ҷо ҳаммом ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. чӣ хеле ки дидед, ду хонагаи пурранг бошад ва дар ин ҳуҷраам низ Ман Амин гуна балкон аст. нархи хона бошад $59,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. хона срочна фавран фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.